палави тоҷикӣ, шакаробу қурутоб, фатиру кулчаҳо ва чойи сабзи тоҷикӣ. ин ҳамаро дар як гӯшаи шаҳри Истанбули Туркия пайдо кардан мумкин аст. ҳамаи ин дар чойхонаи тоҷикона омода ва пешниҳоди муштариён мешавад, ки онро як тоҷики муқими Истанбул бунёд кардааст. бори аввал вақте ки ба ин чойхона омадам, ба ман ҳама чиз писанд омад. инҷо ҳама хӯрокҳо бисёр бомазза аст. алал хусус қурутоб, ки ман дар Тоҷикистон ҳам хӯрда будам. ман дар як моҳ ба инҷо 2-3 маротиба меоям. одатан корам хеле зиёд аст, аммо кӯшиш мекунам, ки барои хӯрдани хӯроки миллиамон ҳатман вақт ёфта оям. инҷо ҳама чӣ бароям писанд аст, ҳама чизҳои миллӣ. чойхонаи тоҷикона на танҳо хӯрокҳои миллии тоҷикӣ дорад, балки ороиши тоҷикона дорад, ки худро лаҳзае дар Тоҷикистон эҳсос мекунед. мисли аҳдия, ҳар тоҷике, ки ба Истанбул меравад, ба ин макон меояд. нақшу нигори миллӣ ва мусиқии тоҷикӣ аз вижагиҳои дигари ин чойхона аст, ки муштариёнро бештар ҷалб мекунад. мо имрӯз ба Флория мерафтем. онҷо иттифоқан бо як нафар аз Самарқанд вохӯрдем. онҳо ба мо инҷоро машварат доданд. мо шӯрбо фармоиш додем. бисёр бамазза буд. аз сарошпаз миннат дорам. ман имрӯз худамро дар Узбекистон тасаввур кардам. дар ошхонаи тоҷикона наздики 20 нафар кор мекунанд, ки аксаран тоҷиконанд. чойхона рӯзона тақрибан ба 300 нафар хидмат мерасонад. Сироҷиддин 2 сол аст дар ин ҷо пешхидмат аст. мегӯяд, агар нисфи муштариёни чойхона тоҷикон бошанд, нисфи дигар хориҷиёне ҳастанд, ки ба Истанбул меоянд. бисёртар меҳмонои аз хориҷа, аз Фаронса, аз Россия, аз Украина бисёр мебиёнд. чойхонаи миллии тоҷикона дар шаҳри Истанбули Туркия ҷои ҷашну маъракаҳо ҳам гаштааст. гоҳи идҳои милливу гоҳи дигар ҷашнҳои давлатӣ ин ҷо барпо мешавад. ҳатто мешавад, ки одамо мехоҳанд зодрӯзи худро гузаронанд. ҳатто шудааст, ки тӯй гузаронданд дар ин ҷо. ин чойхона 2 сол пеш замоне дари худро барои мизоҷонаш боз кард, ки шаҳри Истанбули Туркия дар баробари Русияву Қазоқистон ва Чин макони кору тиҷорати тоҷикон ҳам шудааст. моликонаш мегӯянд, ҳадаф аз бунёди он фароҳам кардани маконест, ки ҳамватанон он ҷо бо ҳам дидор бинанд ва дар фазои тоҷикона таомҳои миллӣ тановул кунанд. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Истанбул.